Салому алейкум ба ҳама. Мувофиқатоварӣ. Мувофиқати координатаҳои географӣ ва рақамеро, ки онҳо дар харита ба он ишора шуданд, муайян намоед. А5 Б1 СД Д4. мувофиқати координатаҳои географӣ ва рақамеро, ки онҳо дар харита ба он ишора шуданд, муайян намоед. А3 Б1 С5 ДД. мувофиқати координатаҳои географӣ ва рақамеро, ки онҳо дар харита ба он ишора шудаанд, муайян намоед. А3 Б4 С1 ДД. мувофиқати координатаҳои географӣ ва рақамеро, ки онҳо дар харита ба он ишора шудаанд, муайян намоед. А2 Б4 С3 Д1. мувофиқати координатаҳои географӣ ва рақамеро, ки онҳо дар харита ба он ишора шудаанд, муайян намоед. А4 Бд С5 Д1. мувофиқати координатаҳои географӣ ва рақамеро, ки онҳо дар харита ба он ишора шудаанд, муайян намоед. А2 Б5 С1 Д4. мувофиқати координатаҳои географӣ ва рақамеро, ки онҳо дар харита ба он ишора шудаанд, муайян намоед. А4 Б5 С1 Д3. мувофиқати координатаҳои географӣ ва рақамеро, ки онҳо дар харита ба он ишора шудаанд, муайян намоед. А4 Бд С3 Д1. мувофиқати координатаҳои географӣ ва рақамеро, ки онҳо дар харита ба он ишора шудаанд, муайян намоед. А4 Б5 Сд Д1. мувофиқати координатаҳои географӣ ва рақамеро, ки онҳо дар харита ба он ишора шудаанд, муайян намоед. А5 Б1 С3 Д4. мувофиқати координатаҳои географӣ ва рақамеро, ки онҳо дар харита ба он ишора шудаанд, муайян намоед. А2 Б3 Б5 С3 Д4. мувофиқати координатаҳои географӣ ва рақамеро, ки онҳо дар харита ба он ишора шудаанд, муайян намоед. А5 Б4 Сд Д1. мувофиқати ҷазира ва макони ҷойгиршавии онро, ки дар харита бо рақам ишора шудааст, муайян кунед. А1 Б3 Сд Д4. мувофиқати кӯлҳоро бо мавқеи ҷойгиршавиашон дар ҳудуди материкҳо муайян намоед. А1 Б3 Сд Д4. мувофиқати халиҷ ва макони ҷойгиршавии онро, ки дар харита бо рақам ишора шудааст, муайян кунед. А5 Б3 Сд Д1. мувофиқати вулқонҳоро бо мавқеи ҷойгиршавиашон дар ҳудуди материкҳо муайян намоед. А2 Б4 С1 Д3. мувофиқати баҳр ва макони ҷойгиршавии онро, ки дар харита бо рақам ишора шудааст, муайян кунед. А2 Б4 С3 Д1. мувофиқатро муайян кунед. А1 Б3 Сд Д4. мувофиқати гулӯгоҳ ва макони ҷойгиршавии онро, ки дар харита бо рақам ишора шудааст, муайян кунед. А5 Б4 С1 Д2. мувофиқати халиҷ ва макони ҷойгиршавии онро, ки дар харита бо рақам ишора шудааст, муайян кунед. А4 Бд С1 Д5. мувофиқати баҳр ва макони ҷойгиршавии онро, ки дар харита бо рақам ишора шудааст, муайян кунед. А2 Б5 С4 Д3. мувофиқати ҷазираҳо ва рақамеро, ки онҳо дар харита бо он ишора шудаанд, муайян намоед. А3 Б4 С1 ДД. мувофиқатро муайян кунед. А2 Б3 С1
D4 мувофиқати ҷазира ва макони ҷойгиршавии онро ки дар харита бо рақам ишора шудааст муайян кунед. AC BD S4 D1 мувофиқатро муайян кунед. AC BD S4 D5 мувофиқати дарё ва макони ҷойгиршавии онро ки дар харита бо рақам ишора шудааст муайян кунед. A5 B1 S4 D3 мувофиқатро муайян кунед. A5 B1 S4 D2 мувофиқати нимҷазира ва макони ҷойгиршавии онро ки дар харита бо рақам ишора шудааст муайян кунед. AC BD S4 D5 мувофиқатро муайян кунед. AD B5 S1 D4 мувофиқати нимҷазира ва макони ҷойгиршавии онро ки дар харита бо рақам ишора шудааст муайян кунед. A4 B5 S1 D2 мувофиқатро муайян кунед. A4 BD S1 D5 мувофиқати баҳр ва макони ҷойгиршавии онро ки дар харита бо рақам ишора шудааст муайян кунед. A4 BD S3 D5 мувофиқатро муайян кунед. A4 BD S1 D3 мувофиқати объекти географӣ ва макони ҷойгиршавии онро ки дар харита бо рақам ишора шудааст муайян кунед. AD B4 S1 D5 мувофиқати объекти географӣ ва ноҳияи иқтисодии Тоҷикистонро муайян намоед. A1 B3 S5 D4 мувофиқати конро бо мавқеи ҷойгиршавиаш дар ҳудуди ноҳияи иқтисодии Тоҷикистон муайян намоед. A5 B1 SD D3 мувофиқати объекти географӣ ва макони ҷойгиршавии онро ки бо рақам дар харита ишора шудааст муайян намоед. AC B4 S1 D5 мувофиқати мавзеи сайёҳӣ ва макони ҷойгиршавии онро муайян кунед. A1 B3 S5 D4 мувофиқати кул ва масоҳати онро муайян намоед. A4 BD S5 D1 мувофиқати объекти географӣ ва макони ҷойгиршавии онро ки дар харита бо рақам ишора шудааст муайян кунед. A1 BD S5 D3 мувофиқати чашмаи маъданӣ ва мавқеи ҷойгиршавии онро муайян кунед. AD B5 S1 D3 мувофиқати ноҳияи маъмурии Тоҷикистон ва макони ҷойгиршавии онро ки бо рақам дар харита ишора шудааст муайян намоед. A4 BD S5 D1 мувофиқати ағба ва макони ҷойгиршавии онро муайян намоед. A5 B3 SD D1 мувофиқати минтақаи сайёҳӣ ва макони ҷойгиршавии онро ки бо рақам дар харита ишора шудааст муайян намоед. A5 B4 S3 D2 мувофиқатро муайян кунед. AD B4 S3 D1 мувофиқати объекти географӣ ва макони ҷойгиршавии онро ки дар харита бо рақам ишора шудааст муайян кунед. AD B1 S4 D3 мувофиқатро муайян кунед. AC B5 SD D1
мувофиқати парваришгоҳ ва макони ҷойгиршавии онро ки дар харита бо рақам ишора шудааст муайян кунед. А3 Б2 С5 Д4 мувофиқати дарё ва резишгоҳи онро муайян кунед. А4 Б3 С1 Д2 мувофиқати объекти географӣ ва макони ҷойгиршавии онро ки дар харита бо рақам ишора шудааст муайян кунед. А5 Б3 С1 Д4 мувофиқати дарё ва резишгоҳи онро муайян кунед. А3 Б2 С5 Д4 мувофиқати минтақаи озоди иқтисодии Тоҷикистон ва макони ҷойгиршавии онро ки бо рақам дар харита ишора шудааст муайян намоед. А4 Б2 С1 Д3 мувофиқати дарё ва шохоби онро муайян намоед. А5 Б4 С2 Д3 мувофиқати ноҳияи иқтисодии Тоҷикистон ва рақамеро ки ин ноҳия дар харита бо он ишора шудааст муайян намоед. А3 Б5 С1 Д2 мувофиқати дарёи Тоҷикистон ва шохобҳои онро муайян намоед. А1 Б5 С4 Д3 мувофиқати ноҳия ва рақамеро ки ин ноҳия дар харита бо он ишора шудааст муайян намоед. А2 Б4 С3 Д5 мувофиқати кон ва кандании фоиданокро муайян кунед. А4 Б5 С2 Д3 мувофиқати ноҳия ва рақамеро ки ин ноҳия дар харита бо он ишора шудааст муайян намоед. А3 Б1 С4 Д2 мувофиқати кандании фоиданок ва конро муайян кунед. А2 Б3 С4 Д1 мувофиқати ноҳия ва рақамеро ки ин ноҳия дар харита бо он ишора шудааст муайян намоед. А3 Б5 С1 Д2 мувофиқати кони Тоҷикистон ва намуди сарвати зеризаминиро муайян кунед. А3 Б1 С2 Д5 мувофиқати кони кандании фоиданок ва ноҳияи иқтисодии Тоҷикистонро ки кон дар он ҷойгир аст муайян кунед. А2 Б3 С1 Д5 мувофиқати давлат ва макони ҷойгиршавии онро ки бо рақам дар харита ишора шудааст муайян намоед. А3 Б5 С1 Д2 мувофиқатро муайян кунед. А5 Б2 С3 Д4 мувофиқати давлат ва рақамеро ки он дар харита ишора шудааст муайян намоед. А3 Б2 С4 Д1 мувофиқатро муайян кунед. А4 Б3 С5 Д2 мувофиқати давлат ва рақамеро ки он дар харита ишора шудааст муайян намоед. А3 Б5 С2 Д1 мувофиқатро муайян кунед. А3 Б2 С5 Д1 мувофиқати давлат ва рақамеро ки он дар харита ишора шудааст муайян намоед. А1 Б5 С4 Д2 мувофиқатро муайян кунед. А5 Б2 С4 Д3 мувофиқати давлат ва макони ҷойгиршавии онро ки бо рақам дар харита ишора шудааст муайян намоед. А2 Б4 С1 Д5 мувофиқатро муайян кунед. А2 Б4 С1 Д3 мувофиқати давлат ва макони ҷойгиршавии онро ки бо рақам дар харита ишора шудааст муайян намоед.
АД Б3 С4 Д5 мувофиқатро муайян кунед. А5 Б4 С3 Д1 мувофиқати давлат ба рақамеро ки бо он дар харита ишора шудааст муайян намоед. А4 Б1 С5 Д3 мувофиқатро муайян кунед. А4 Б1 Сд Д5 мувофиқатро муайян кунед. А1 Бд С4 Д5 мувофиқати давлат ва рақамеро ки бо он дар харита ишора шудааст муайян намоед. А5 Б4 С3 Д2 мувофиқатро муайян кунед. А5 Б1 Сд Д3 мувофиқатро муайян кунед. А5 Б3 С1 Д2 мувофиқати давлат ва рақамеро ки бо он дар харита ишора шудааст муайян намоед. А3 Бд С5 Д1 мувофиқатро муайян кунед. А5 Бд С1 Д4 мувофиқатро муайян кунед. АД Б5 С1 Д4 мувофиқати давлат ва рақамеро ки бо он дар харита ишора шудааст муайян намоед. А5 Б1 Сд Д4 мувофиқати давлат ва пойтахти онро муайян кунед. А1 Б5 С3 Д4 мувофиқати давлат ва пойтахтро муайян кунед. АД Б3 С4 Д5 мувофиқати давлат ва рақамеро ки бо он дар харита ишора шудааст муайян намоед. А1 Б4 С5 Д2 мувофиқати давлат ва пойтахтро муайян кунед. А3 Б4 С1 Д5 мувофиқати пойтахт ва давлатро муайян намоед. А1 Б3 С5 Д2 мувофиқати давлат ва рақамеро ки бо он дар харита ишора шудааст муайян намоед. А5 Б1 С4 Д2 мувофиқати шаҳр ва давлатро муайян намоед. АД Б1 С4 Д3 мувофиқати шаҳр ва давлатро муайян намоед. А1 Б3 С4 Д5 мувофиқати давлат ва рақамеро ки бо он дар харита ишора шудааст муайян намоед. А4 Бд С1 Д3 мувофиқати шаҳр ва давлатро муайян намоед. А3 Бд С4 Д1 мувофиқати давлат ва пойтахти онро муайян намоед. А3 Б1 Сд Д4 мувофиқати давлат ва рақамеро ки бо он дар харита ишора шудааст муайян намоед. АД Б4 С5 Д1 мувофиқати минтақа ва давлатро муайян кунед. АД Б5 С4 Д1 мувофиқати давлат ва минтақаро муайян кунед. А4 Б3 С5 Д1 мувофиқати давлат ва рақамеро ки бо он дар харита ишора шудааст муайян намоед. А3 Бд С1 Д4 мувофиқати минтақа ва давлатро муайян кунед. А4 Бд С5 Д1 мувофиқати шаҳр ва давлатро муайян намоед. АД Б3
S4 D5 мувофиқати давлат ва рақамеро ки бо дар харита ишора шудааст муайян намоед. AD B1 S4 D5 мувофиқати давлат ва пойтахти онро муайян намоед. AC B1 SD D4 мувофиқати давлат ва рақамеро ки бо дар харита ишора шудааст муайян намоед. AC B4 SD D1 мувофиқати давлат ва минтақаро муайян кунед. AD B5 S1 D3 мувофиқати давлат ва рақамеро ки бо дар харита ишора шудааст муайян намоед. A1 B2 S5 D3 намунаи субтести география, яъне ки дар имтиҳон ба шумо ба мисли ин намуна меояд. Он варақае ки ба шумо медиҳанд, мисол аз фанни география ҳамин миқдор ҳисоб мекунем. Дар ин ҷо чандто тест меояд? Обши 20 дона тест ба шумо меояду 1 2 3 4 то мувофиқа, 2 то саволи кушода аз фанни география меояд. Ба шумо як китобча ё як варақ дода мешавад. Дар китобча ҳамаи саволҳо меояд ки он сиёҳнавис мебошад ва як варақаи сурхи дигар мебошад ки дар варақаи сурх шумо гирдак гирдак сиёҳ мекунед, онро месупоред. биё ҳам инҳоро кор мекунем. аз якум савол сар мекунем. Асбоб барои чен кардани суръати бод. Анимометр. кадом гулӯгоҳ Британияи Кабирро аз материки Авросиё ҷудо мекунад? Ла-Манш. Дарёи Мадейра шохоби кадом дарё аст? Амазонка. кӯҳи Косюшко нуқтаи баландтарини кадом материк аст? Австралия. кадоме аз вулқонҳои номбаршуда аз ҳама баландтар аст? Котопахи. масоҳати кадом ҷазира калонтар аст? Виктория. нимҷазираи Ютландия ба кадом қитъаи олам мансуб аст? Аврупо. шаҳри Роғун дар байни кадом қаторкӯҳҳо ҷойгир шудааст? Қаротегин ва Вахш. дар кадом кони Тоҷикистон тилло истихроҷ карда мешавад? Ҷилав. дар кадом ноҳияи иқтисодии Тоҷикистон соҳаҳои мошинсозӣ ва металлургияи ранга бештар рушд кардаанд? Ҳисор. аз ҷиҳати масоҳат кадоме аз пирахҳои номбаршуда ҷойи аввалро ишғол мекунад? Фетченко. дарёи Муксу шохоби кадом дарё аст? Сурхоб. аз ҷиҳати шумораи аҳолӣ кадом ноҳия ҷойи якумро ишғол мекунад? Қубодиён. нерӯгоҳи барқи оби Уст-Илм дар кадом дарё сохта шудааст? Ангара. кадом шаҳр дар соҳили уқёнуси Атлантика ҷойгир шудааст? Дакар. кадом давлати Осиё ба гурӯҳи давлатҳои моноэтникӣ дохил мешавад? Ҷопон. давлатеро ки узви ташкилоти давлатҳои содиркунандаи нафт ОПЕК аст, муайян кунед. Венесуэла. шакли идоракунии кадом давлат монархӣ аст? Сингапур. шумораи аҳолии кадоме аз давлатҳои номбаршуда аз 5 миллион нафар камтар аст? Муғулистон. кадоме аз давлатҳои номбаршуда аз ҷиҳати истеҳсоли алюминий ҷойи аввалро ишғол мекунад? Чин. мувофиқати ноҳия ва рақамеро ки ин ноҳия дар харита ба он ишора шудааст муайян намоед. AC B1 S4 D2 мувофиқати координатаҳои географӣ ва рақамеро ки онҳо дар харита ба он ишора шудааст муайян намоед. AC B4 SD D5 мувофиқати гулӯгоҳ ва макони ҷойгиршавии онро ки дар харита бо рақам ишора шудааст муайян кунед. A5 B4 S1 D2
мувофиқати давлат ва рақамеро ки ба он дар харита ишора шудааст муайян намоед. АС БД С4 Д1 миқёси рақамии харита 1/500,000 муайян карда шудааст. масофаи 1 сантиметри харита дар маҳал ба чанд километр баробар аст? ба 5. соати 6:00 ҳарорати ҳаво -7 градус Селсия, соати 9:00 -4 градус Селсия, соати 12 +7 градус Селсия, соати 3 +9 градус Селсия, соати 6 +4 градус Селсия ва соати 9 -2 градус Селсия аст. амплитудаи шабонарӯзии ҳаворо муайян кунед. 16. хайр дӯстон, аз фанни география ба анҷом расид. ба шумо муваффақиятхоҳонам имтиҳонро хубтар супоред. шумо дар канал Инкишоф будед. дар канал аз дигар фанҳо ҳам вуҷуд дорад дар плейлист Маркази Миллии Тестӣ. хайр дӯстон, то боздид.